Хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Саломат бошед, саломат бошед. Ҳами бачамон ҳами адреса дод, неки ай кофтара я чишидем. Бовар кун. Охай мепурсиданд, ҳама иҷи қишлоқ дамаро мешиносанд. Пурсидем, пурсидем, ҳамаро пурсидем, хай ҳарчи мешинохтиянтон, номтона гирифтем, гуфтан ҳовура мешиносем, гуфтан. Гуфтан ҳам як духтар дора хонаша, анам бачаи ман ҳам як духтар дора, гуфта безор мон кадай. Пора даря муза тақида ки меган ака зангир асбгир девона мешава ку. Анам бирин анам духтара, ҳа, занак. Ма дидам анам духтара ошиқ шидам, ака ба як бор дидан мега дидам ошиқ шидам. Бирин анам духтара осақолӣ мекунин, анамро мегирин, меорин, манда метин. Ис девона мон кадайда бовар ки Худоҷон. Бародарҷон, духтари мо духтари бад нест. Хӯрокҳои болаззат, нонои бомазза мепазад. Диди занак? Ҳунари дӯзандагиам дорад. Э, не. Ҳо, бо и дари қишлоқ дӯзандаи пеши пеши қишлоқай. Диди занак, бачаи худмон беҳуда интихоб накарда будай. И духтар панҷ, шаш, ҳафт ҳунар дошта, ка ҳунарҳои хуб дошта ки ина интихоб кардай. Ҳозир духтарои ман қинай. Ихе духтарои бо ба ҳунара. Рост, рост, рост. Бовар кун. Мумкин ам духтартона бибине. О, чӣ ба не, чӣ ба не. О, мегӯянд ки шунидан кай бувад монанди дидан. Шумо бояд бибинед. Бояд бибинед. Бояд бибинед. Манижабону? Ҳо, Манижабону. Биё бачам, биё, биё бачам. Пеши хозгоро биё бачам. Изо накард, биё, биё, биё. Духтарша бинем. Оли яки бига ки бачата бинем. Чӣ кор мекунӣ ба? Биё. Аввал ам духтарша бинем ба бачамона. Ассалом. Ассалом, ассалом. Духтари эркачаи ма, Манижабону. Бачаи мо ворӣ. Ҳо. Яккаву ягона. Э, қадишта, қадишта, зинда бошӣ. Моро ҳамаша гуфт отат. Қандоқта бизан. Бачатон хизмат кардагия? О, хизмат кардагия. Бо ҳамин яккаву ягона буд, гуфт мерам хизмат, рафт хизмат кард. Хизмат кард. Онҷо мехонад? Бачамон? Мехонд, тамом кард. Бачатон сигарет, нос намекашад? Ҳай? Э, не, акай, пано бидора. Не, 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 намекашад. Спиртноям наменӯшад? Э, не, е, ёра ки нагуфт, уша чӣ ба мекунад? Бачаи ма тилло бача, бачаи ба маданият, ба фарҳанг. Бисёр бачаи хуб айда. Бачаи шумо чӣ хеле мардакай? Ана ҳами хе мардаки зурай. 100% мардакай бача. Сигарет намекашидай, нос намекашидай, спиртной наменӯшидай. Ана иро мардак меган. Бачаи мо як камбудӣ дора. Ами камбудиш ҳаме ки мӯи сараш сирхай, сирх, мӯи сараш сирхай. Ҳеҷ гап не. Хай одамизотай, якаш сирх меша, якаш савз меша, якаш зард меша, якаш сиёҳ меша, бо кав меша. Ҳеҷ гап не. Шӯхида, шӯх бира. Ҳеҷ гап не. Не, ота, ман намегирам. Чӣ ба намегирӣ? Не, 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 овози сари вай сирхай. Сирхай? Духтарҷон, ту зиқ нашав, фаҳмидӣ? Ту қатъи бача ҳами як моҳ зиндагӣ кун, мӯи сараш сирх уси беста, саб сафед мешавад. Э, хуш омадед. Қадамотон нур. Саломат бошед. Бовар кунед, хурсанд шудам. Хуш омадед. Мондаи сайри гашт. Мондаи сайри гашт. Чӣ хел будай Москов, Москов? Э, тинч Москвада бовар кунед истироҳат кардем. Бачаҳои тоҷик бениҳоят пешвози хушумон гирифтанд. Дидем, дидем. Аэропорт. Ютубда дидем. Ӯ вертолёте буд ку, лётчик я одам мебарад, ту чӣ хел дар вай вертолёт ғунҷидӣ ба ҳайрону. Э, бача, ман худам дар ҳам ҷои лётчик шишта будам. Худам лётчик будам. Ав вертолёти зарда? Беғарз, ай танка дига тамом чӣ рай мекунем. Чӣ вертолёт? Неки зур ҳама пешавиёт, сатвиёт, ҳама маҷоди дӯстумро донжан, донжан зангирид ку панҷ қисм шида? Ой, кино туркиш мекунам. Як, ду, се, чор, панҷ, панҷ қисм. Ихи дига мезори Санта Барбара меши. И агар ҳами гапи мара намегирӣ, дар ҳами студентӣ да гапи мара намегирӣ ку. Ҳоли ин хеле ҷора намедид. Ҳами бояд ҳаста чорум курсида ина ман мара дигар қувватам намераса, мара дигар зӯрам намераса. Қариб ҳами института ку партофта рафта будед. Хайна гапи мора ки ба қулҳои баланд расид. Ина омадем хонаса шиштем, ина гари ин нӯшу неъмат. Шукрону мекунем ки ина бо сарҷам шудем. Як телефон да ҳамин ман. Сунат набоша, суната гуфта Не, суната гуфта будам. На гуфт ки ман дар варзиш прямой эфир дорам, ман ҷои кор ҷо канали варзиш дорам. Алло. Э, нафаҳмидум, э хоҳар, охе, рӯзмон метӣ? Безор мон кардӣ, бовар ку. Ҳами як гап дорӣ дига? Гӯш намемондед, мара суроғ мекарден, оли сер шидену, оли пулдор шидену. Э, безорум кардӣ, охе, хоҳар меши, апа меши, хай, ки як бор бошад, бо э, биё, э, э, бовар мекунӣ, як 3 моҳ, 4 моҳ шид, як кас ҳами безорум карда, э. Вақташда гушна буден, ба сӯи ман медавиден, мара истифода мебурден, мара истифода мебурден. Гуфтам безор кардам маро. Бози ту да занг мезанам дига. Ӯро дар 46 Алло. дар пеши чи? Лабай. Ҳа? Меша раҳмат. Чӣ катагӣ кардам охи? Ман ягон катагӣ накардам. Э ки ту ҳами ҳар рӯз занг мезанам, як гапа фақат такрор мекунӣ, ту катагӣ мекунӣ, ту аҳамият наметӣ мара, ту хеле биё моро ғам натӣ, илтимос, мо ҳамиҷа ки ҷамъ шидем, як моҳ, ду моҳ ҷамъ мешем ҳамкурсо. Э биё ҳами гап та дигар нагӯ. Доим ҳами ту як гап дорӣ охи, фақат мегӯӣ ки айди ман медавиден, мара истифода мебурден, ина имрӯз бо ина хеле аҳамият наметен. Э биё ғам нате бас. Безорм када ина ми номер ина ми номер ғам Чанд номер? Ина охир ина нига 29 44 ина. Одаморо Ай да! Боз зимада занг зад, ҳамин номерай. Ҳамин номер. Ина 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 ина. 29 44 охир. 44. Э бача, ин ҳами шомро безор Ин карда. марам девона када чуд мега аз зиндагӣ а якм курсӣ то панҷам курсӣ то мега фақат мара мехӯрден, зиндагӣ ай пишти мара Ман ҳами гушна гапҳоро мемонден, манам медавиден, мегӯ, мара шумо суруд катагӣ мекарден. мекунед, оли Нем шумо. тари мега? Ҳамин гапо марам гуфт ки вақте гушна мемондӣ фақат мара суроғ Ва, мекардӣ. ва. Ҳозир сер шуда шикамотон мара Соҳиби касбу кор Ман шидед, ҳами кашидед, гапҳоро гуфта. айнан такроран омада Ки бошам мекунам. ҳамира нашнохтам. Ман намедонам охи. Ки буда дар вақти студентӣ? Э Садиҷон, э хай мо ҳами як духта доштем, охина як бор сад харидор ҳами якта доштем, ба ёд сана. О, Як гӯш ка чӣ ку? Як Бо шумо ҳамира ту нафаҳм. бо ёвони шӯхи қади гап зад, дилшаб ёх ча нишум та видео визов ку. Бегӯ ягон. Майна майна бугу занг бизан, ина телефони ма қада ина ми номер. Ҳами як номер. Видео визов ку. Алло, салом алейкум. Э ку худия нишон де, ку мутр бинам ки ту? Мо шуморо хӯрондем, пӯшондем, ку худия нишон де? Хаша нишон намета. Бо фақат гапаш ҳамин ки гушна мемондед, фақат Мара мара истифода мебурдед. Мара истифода мебурдед. Мо чӣ истифода мебурдем? Торик чи? Не, не, не. Як бор худта нишон бите? Ко нишон. Мара нашинохтен. Маем Ролтон. Э тавба кардам, ҳамин одамо да ҳайронам, э. Хубӣ мекунӣ, ира би бо ивази хубӣ бадӣ мекунанд. Ба даст метӣ, ба по медавӣ. Хай биёрен, мардак гӯри маблағи пултон додем, қасд додем, биёрен битен охи, савдора мекушен охи. Ин коро худаш савол ҷавоб дора. Безор кардем бугӯ, э, ира би як китоб пур шуда, э. Девонамон кардане. Тавба кардам. Э духта, манижа. Лаба лаба. Биё ҷа месед ки хита фасон кардам, ма дар фикри қарз бари чи иҷа дар пеши оина. Э мардак дар пеш оина набудам. Монда шудам на сари савдо омадам. Офарин мардак ки ин қадар ҳисоб китоб мекунӣ, офарин. Хайнам хеле хинам наёрам, баъдам хеле ақаллан биёрам, пулта биёрам битан. Мардак дигар қарз нате. Э ба даст метӣ, ба по медавӣ. Безор кардани. Сар магарам. Кия кия биё дар ҳуя биё не. Кадомиш ба фикр пуло оварда? Бок Фахриддин. Биё биё. Ховди чав. Салом алейкум. Э созен ака. Созен Ак Фахриддин созен. Мешава, мешава. Саломатият хуб ай? Шукр, шукр. Зиндагӣ ҳама нағз? Шукрона. Як хизмат омадам ака, як хизматам. Зиндагии мо ҳама нағз, 100%. Чӣ хизматай бу? Ак хирсан шудам, бозан рафтам ки ба фикрам кадом қарздор пуло оварда будам, китоба биёр менависемш. Не, мегӯм ки ака ҳами 1000 сум қарз медодем. Чӣ? 1000 сум қарз медодем, бовар ки хона да на ордай, на рӯғанай, ягон чи нест, бовар ки гушнагӣ думурдем. Э безор кардани, иша қарз, иша қарз биде. А бача нигоҳ кун, самандари семен $500, аслами газел 1000 сум, генаи заправка 5000, Зайнаби тиллофурӯш 10 000 сумон. Ин ҳами аҷинара бугу намеёри пули мара бити бугу. Тиллоот савдо рафтагай. Хисрави тоши валючи. Ҳама инам долларо дадаст намея бо $5000. Э бовар ки ака ҳами таъриф кардам ки аки Фахриддин бисёр бачаи ҳами дасткушодай, мисол хайркунай, барои ҳамон пештон омадем, гуфтам 1000 сум қарз медодем ака ҷон. Э, бародарам. Мо меёрем метем та. Ҳамин дасткушодӣ мона ба ҳамин рӯзо растем ина. Ҳоз якташ намеёра бита пула. Нам таранги худат пул буд, меём метам, меём метам 1000 сум. А як ҷо меём охи. Акай Фахриддин, акай Фахриддин. Ака таърифи бад кардам, барои ҳам омадем, на аки Фахриддин. Я духта. Ҳам мебинем. Як хизмат кунед ака, ба худо савоб мегирем. Манижа. Пули савдо шида бошад, бигӣ биёр ҳамаша. Ака Фахриддин ҳами ба худо рост мегуфтанд ҳами мардум, дар ҳақиқатан ҳами шумо одами ҳами дасткушод будед, одами ҳами хайркун будед. О мардум мегав намеёра базути намеспор охи. Ҳамун пус борам бо мо хай додан мегирам, ҳеҷ гам надор охи. Мегирам мерава мардум. Ира би. Оли китобои оила ма бин пурай ба фикр мо. Ина ма марда. 700 сум. 700 сум дидӣ? 1000 сомони гуфтагӣ набудай. Дар насибат ҳамин қа будай. Ҳамин қа савдо кадай зан. Раҳмат. Хурсанд шака. Раҳмат ако. Ина менависмте. Майли, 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 бидими. Саъди актёр. Хотири ҳам баромадод. Инаме 700 сомон. Акай Фахриддин. Ҳа. Раҳмати калон. Барои 700 сомони додагит. Намеарзад. 300 сомони дига қарздор шиден. Хаба ягон рӯз миём мегирам. Чӣ?